малика соли 2017 ба русия рафт. аз сабаби кори вазнин саломатиашро аз даст дод. шавҳараш зани ҳомиларо ба тоҷикистон гусел кард ва то ҳол боре ҳам аз ҳоли ҳамсару кӯдакаш хабар нагирифтааст ва кӯмак ҳам намекунад. духтура кунҷа мана гарантӣ надам, навад ҷавоб дод ки инвалид меша ё мемурад гуфта. ва ми омадем ҷои рафтан ягон ҷои вайни арзонтар ку квартира рози 500-600 сум хе. Пули оби свет ки метид нами 1000 мебрава. Ман гуфтам дари масҷид ки мешинам ҷо мешад гуфтам. бия ба ҳамин ҷо 200 сум мана снимат кардем як теми хона че. гуфтам дилбар ку мурамам зиямам пеш то ба як шахам шава меби як массаж мекунӣ бо ранги ҳамин сар набурин шах шуда мондагӣ будам да. пас аз тавлиди духтарча вазъи саломатии малика боз ҳам вазнинтар шуд ва ӯ манзили зист надорад. бинобар ин ба назди хоҳараш омад ки ӯ худ бо 5 кӯдаки ноболиғ дар ҳамин ба истилоҳ вагонча зиндагӣ мекунад. малика ҳаятова ин кулбачаро аз зане ба иҷора гирифт ва ҳоло ҳар моҳ 200 сомони иҷорапулӣ месупорад. писарчии калонияш пас аз дарс чархҳои мошинҳоро шуста ба модари дардмандаш кӯмак мекунад. бачам бечора мера даст балон мешува пух месол мегум бачам хая дуруст дам ки бача ман дуруст дам гирам чизе мехӯре ақаллан чине я абезбалиши дорутуна мехарам мебиём як чине камтар башуда мегардем мегум даже столовиё рафтам гуфт ту ин даст чихе кор мекунӣ аммо ҳуна ғам метӣ аммо туя ғам метӣ ту ябро бадтар мешӣ барамон дасту ягон ҷо кор намебиёд бачам ва хеста омадам. ин ҷавонзан ба бемории артрити тарбудмонанди серманфӣ гирифтор буда қобилияти коркуниашро аз даст додааст. дасту пойҳояш дард мекунанд. барои гирифтани гурӯҳи маъюбӣ бояд дар беморхона табобат гирад, аммо шароит надорад. балинса бояд аввал як бор инҷа хоме рафтиям 10 рӯз лечение гирифта баъд ивай 2 бор балинси обул балинса хо рафтанам 10 кор будааст. баъд коғаз тӯғра мекардиям медодиям. шароит биҷон дад худам ила баъзан нони бачам айдари масҷидро сигаб кор мекунам. малика ҳаятова рӯҳан ва ҷисман хеле азият мекушад. набудани шароити хуби зист, табобати зарурӣ ва гоҳу набудани маводи хӯрока барои кӯдаконаш ин занро ба кӯчаҳои сарбаста мебарад. аммо ӯ ноумед намешавад. муборизаро бо дард, бо ғам ба хотири фарзандонаш идома медиҳад. ҳукумат ба вай сол росигап номашон бахтиёракон мардак будан раис. як мобам 2 бор орду рӯған помиш медод. дастгирӣ мекард баҳчам патинкош дардагиша медид мисол пул кӯмак мекард чӣ мекард. но балинса бачам гуфтанд ки инҷа балинси калонба хора ҳечи духтуро мебинад табобатӣ будагист. бак лаврача хезам гуфт ки ин бояд шаҳр ба хоравад гуфт ин полоатрит ин ревматизм гузаштагӣ гуфта вай кардам. хай гуфт ягон балон мекунем гуфтанд ки худашонам ҷо айрайсӣ биромаданд дигар ман табобатам монд. ҳоло ягона дастгиру ҳамдарди малика хоҳараш дилбар мебошад ки ӯ бо 5 кӯдакаш худ дар ҳолати мушкил қарор дорад. ин занро бо кӯдаконаш аз русия берун карданд ва ҳоло шавҳараш барои ҳуҷҷатҳои қалбакӣ дар маҳбасхонаи ин кишвар паси панҷара аст. дилбар пеш аз русия ва баъди бозгашт низ тӯли 7 сол аст ки дар ҳамин вагонча зиндагӣ мекунад. нафарони хайрхоҳ гоҳ бо ғизо гоҳ бо сару либос ба ӯву фарзандони хурдсолаш кӯмак мекунанд. светамон дуруст не светамон як фаза мебиёд манам боло симкати чӣ хеле мо дуруст кунемам намедонемам. бачаома хунук хона кӯча биромда истем беҳтар чем даромда шитан. бачаома даруни кӯрпа медарорам то соати 4-5 мешинем кӯрпа печида гарм мешем кам таракак сони чойомона мондаам наметонем. оба алов агар манихе шамол нашавад борон наборад берун ба моҳо алобӣ карда метонем. хел нашавад ҳамсоя мана инҷа наздиктар кам ёрдамашам ҳай моҳонанда газаша метиҳад хай оба авқот монед келин гуфта вай мекунанд. саргузашти дилбар гамназарова худ қиссаи дигар аст. чанд сол қабл дар бораи мушкилоти ин зан рӯзноманигорон ҳатто сюжа омода карда буданд. ҳадаф аз гузориши мо ҷалби таваҷҷӯҳи ҳукумати шаҳри гулистон, ташкилотҳои хайриявӣ, одамони савобҷӯ ба мушкилии ҷавонзани бемор малика ҳаятова аст то ба ӯ кӯмак кунанд. зеро наметавон нисбати тақдири ин модари танҳову кӯдаконаш бетараф буд. мо бояд ниёзмандонро дастгирӣ кунем. илтимос ба мо ёрдам тед. хоҳари бемор дорам. шароити қасоз надорам. ёрдамон кунед. имрӯз пага бо хунук сахт мешавад дар ин хунуки инҷа ин ганда хунук вабши шаб хорафта намешавад. шабу духтарчам гире када мехезад бачам мегӯяд оча ях кадам мегум хай сабр кун бо рӯз мешад агар бо чизи ғавс мепӯшӣ ё хез чизи ғавс пӯш мегум
пушидан мегӯ намешад мегӯ амна илтимос мекунам ки дастгирим кунам кӯмакам кунам ки ам кӯдакам амиқамуз чизи умед дорем ки пас аз пахши гузориш масъулини шаҳри Гулистон Малика Ҳаятоваро дастгирӣ ва ба табобати ӯ мусоидат мекунанд. Бовар дорем ки тамошобинони мо низ ба Маликаву Дилбар ва кӯдакони онҳо ки умед ба ояндаи нек, умед ба одамони саховатпеша доранд, дасти ёрӣ дароз хоҳанд кард. Рамзия Ҷӯраева, Валиҷон Дӯстматов, ICA.